салом дӯстон, дар дарси мазкур мону шумо дар бораи таблитсаҳо гап мезанем. Барои он ки таблитсаҳо яке аз муҳимтарин қисмати сайтсозӣ ва сомонасозӣ аст, ки дар он каркас, яъне ки қолаби асосии сайт сохта мешавад ва хоҳиш мекунам ки ин мавзӯъро бо диққат аз худ намоедтон. Хуш, ман ҳозир барномаи Paint-ро ба кор шурӯъ кунам. Paint. Хулас, таблитсаҳо чихеле ки аллакай ҳамаи маро шумо медонем, тақрибан шакл дорад ва ҳар як таблитса сатр дорад ва сутун дорад. Хуш, бисёр гап назанем, як бор таблитсае кушода, як бор таблитса созем барномаи таҳриргарии матни ба. Ман файли нав сохтам бо номи table ва таблитса месозем. Теги таблитса чунин оғоз меёбад аз теги table ва вақте ки теги table эълон карда ки шуд, истифода береша яку якбора бетон теги table-ро пӯшонда монем, барои он ки аз хотир набарояд. Table ва баъде ки шуд, он акнун аз паи навиштани коди худи таблитса мерем. Барои ки таблитса созем, аввал сатра эълон мекунем. tr, яъне ки ман сатрама эълон кардам ва дар байни ин сатр миқдори сутунҳои худамро эълон мекунам. Мисол td ин якта сутуна маҳкам мекунам ман. Боз яки дигар td ин дуюм сутуни ман. Баъд сутуни дуюмам низ маҳкам мекунам ва td ин сеюм сутун ва ҳамчунон сеюм сутуна маҳкам мекунам ва як бор сабт карда мебинем ки чӣ рух медиҳад ба барномаи мо. Бинед, 1, 2, 3, яъне ки сета информация подряд чоп шуд. Ин фодагари он аст ки ман дар таблитса қимати 1, 2, 3 ворид кардам. Хош, агар яки дигар месохтам, агар бинед чорумаш ба информация ворид карда мешуд, аммо сета не. Хош, анакун бетон инҷа ба 4, 5, 6, 7, 8, 9 ворид карда шавад. Барои ин манро зарур аст ки теги tr-ро нусха бардорӣ карда як бори дигар гузорам. Фақат бо номи дигар аллакай, бо номи 4, 5 ва 6. Мазарат, аввал теги td-ро ҳатман бояд ман пӯшам. Ва як бори дигар мепартоям барои рақамҳои 7, барои рақамҳои 8 ва барои рақами 9. Теги tr-ро мепӯшам ва сабт мекунам. Мебинам оё барномаи дуруст кор карда шудааст. Ана бинед, чихеле ки дидад дуруст кор карда шудааст, вале барномаи ман камбуҳӣ дорад. Якуми камбуҳиш он аст ки сарҳадҳои таблитсаи ман маълум нестанд, яъне ки таблитсаи ман дар ин экран дӯстон сарҳад надорад. Дуюмаш, дар як майдони бениҳоят майдачаи зич ҷойгир шудагӣ аст. Якумин проблеми ман мехоҳам ҳамина дар майдони калон дар пурра браузер кушода шавад. Ба ин ба теги table атрибути нав ҳамроҳ мекунам. Номи атрибути ман ин бигзор ки бошад width ва андозаи ина метавонам ман ба 100% муайян созам. сабт мекунам ва мебинам ана чихеле ки дидед шумо андозаи table калон шуд. Метавонам 100%-ро агар бо хоҳиши худ аз рӯи талаботи худ метавонам ба 150% монда бо тест кунам. Беҳтараш ки бигзор ки 100% барои омӯзиши мо. Сипас дигар атрибуте ки бояд омӯзам ман
ин пайдо кардани сарҳадҳо, яъне ки border сарҳад мемонам ва бигзор ки сарҳадаш ба 1 баробар бошад. Сабт мекунам ва мебинам оя он чиз ҳосил мешавад. Ана бинед, анакнун тейбли ман, анакнун таблицаи ман сарҳад дорад, яъне ки сарҳад дорад аз поён, аз боло. Ҳарчанд сарҳадҳо бо сарҳадҳои муқаррарӣ монанд набошад ҳам, вале ҳаст. Мукон ҳаракат мекунам ки ҳамун фазои холиге ки байни сарҳадҳо ҳаст, ҳамун фазоҳоро бо атрибутҳои нав нест кунам. ин атрибут чунин ном дорад: scale padding. Вақте қимати онро ба 0 мебахшам, ин сарҳадро нест мекунад. ва дигар атрибуте ки ман бояд қиматашро гузаронам, scale spacing ки атрибути дигараш аст. ин ифодагари сарҳади худи санад мебошад. Тест мекунем. ҳоло ҳам иваз шудагӣ бошад, ҳам ин он қадар пур аст. беҳтараш ки музикешн 0 мекунем ва месанҷем. Анакнун таблицаи мо ба таблицаи анъанавӣ монанд шуд ва таблицае шуд ки дар бисёр ҷоҳо вохӯрдан мумкин аст. қисмати дигари омӯхтани таблица бояд онро донем ману шумо ки дар бисёр таблицаҳо қисмати болояшон ҳамчун по умолчанию, ҳамчун таблица нею номгӯи таблица истифода бурда мешавад. барои ҳамин ба ману шумо зарур аст ки барои қисмати болоиро ҳамеша бо як номгӯи асосӣ ишора кунем. барои ин моро шуморо зарур аст ки номи анамин таблицае ки td буданд ҳамеша бо th иваз намоем. th ин ифодагари он аст ки таблицае ки ман дорам, таблицаи катакчае ки ман дорам, катакчаи асосии таблица ҳисобида мешавад. ва сабт мекунам, мебинем ки он чиз ҳодиса мешавад. Бинед, ин символҳо аз марказ омад, яъне ки таблицаи болоӣ, таблицаи марказӣ ҳисобида шуд.